қасдан расонидани зарар ба саломатӣ бо истифода аз олоти тезу буранда аз ҷониби ноболиғи 15-сола оқибати нохушӣ бо худ гирифта гаштани корд ё ҳар гуна олотҳои халандаю буранда аст. ин ҷинояти муқобили ҳаёту саломатӣ дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд ба қайд гирифта шуд. ҳар ду иштирокчии ҳодиса хонандагони мактаб мебошанд. мақомоти милитсияи шаҳри Хуҷанд ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатиро ба қайд гирифт. иштирокчиёни ҳодиса ду навраси 15-сола истиқоматкунандагони шаҳри Хуҷанд мебошанд ва ҳар ду хонандагони мактабанд. ҳодисаи ҷиноятӣ санаи 26 ноябр тахминан соатҳои 16:30 дар ҳудуди маҳаллаи 18-уми шаҳри Хуҷанд содир шудааст. гумонбаршуда Ҷамшед Султонов, хонандаи синфи нуҳум, бо истифода аз корди кисагӣ ба шиками рафиқ ва ҳамсоли худ зада ҷароҳати ҷисмонӣ мерасонад. бемор бо таври фаврӣ дастрас карда шуд ба шӯъбаи қабул бо захми халидаи ковоки шикам ва ҳамон рӯз аз ҷониби табибо ёрдам расонида амалиёти ҷарроҳӣ гузаронида ва шуд муолиҷа ҷарроҳӣ гузаронида шуд. Мана имрӯз рӯзи панҷум аст ки баъд аз ҷарроҳӣ дар шӯъбаи эҳё табобат гирифта имрӯз ба шӯъба гузаронида шудагӣ. ҳозир вазъияти бемор нисбат рӯй ба беҳтарӣ, мана ҳаракати кору барқарор шуда истодааст. тафтишот кирдори гумонбаршударо аз рӯи моддаи 111 кодекси ҷиноятӣ қасдан расонидани зарари миёна ба саломатӣ бандубаст намуда парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуд. корд ё ҳар гуна олотҳои халандаю буранда дар дасти ноболиғон амали ғайри қобили қабул ва ношоистаест ки оқибати нохуши онро мо дар гузориш ҷой дода итминон дорем ҳамчун зангулаи бедорӣ масъулияти падару модарон ва мақомотҳои дар тарбияи ноболиғон манфиатдорро бедор месозад. сабабшавии ин фалокат ҳамин буд ки фарзанди ноболиғ аз кӯча корда ёфта ҳамун ба ҳавас пайдо карда аз замин гирифта бо худ киссаш ба гирон гашт ва оқибати ҳамин хел расонд ки ҳазилию қизиқӣ ва шӯхӣ бозӣ карда истода ба ҳамин фалокат рӯй дод. ҳамун ба эҳтиромона хоҳиш мекардам ки аз ҳамаи падару модарон волидайнон ки оиди ноболиғон эҳтиёт бошанд, ҷой мегаштанд бо ки мегарданд ҳамаи ҳаминро дар назорат гирифта истода дар тарбияи фарзанд заҳми калон гузоранд. дарноку аламовар аст ки баъзе аз наврасон ба бозиҳои хусусияти зӯроварӣ дошта тамошои филмҳои мазмуни ваҳшоният майли зиёд доранду дар баъзан маврид чун қаҳрамонҳои филм ё бозии дидаашон рафтор мекунанд. илова бар ин таҷрибаи ҳаётии каҷрафтории ноболиғонро аз беназоратӣ медонад. ҷанбаи дигар ин бепарвоии падару модар ва беаҳамиятии онҳо дар раванди тарбияи фарзанд шуда метавонад.